Ассалому алайкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадем ба канали мои, канали Қодиров Сайбирон. Бардора як бардар бисёр хоҳиш кард ки як гови фурӯшӣ дорум, гови Карпат, пародаи чалиш шведай гуфт. Биё ҳамиро дар канали худат парто Ютуб да сиёнка парто ҳаққи коритам метем. Пешай омаданмон бардора ҳаққи коримона дод. ҳаққи Ютубмона картаи душанбе парто вина омадем дар навботи Уруя, навботи дарёи пеши Вахш. Дарёи Вахш камтар 2 километри исти навботи Уруя меган. ҳамиҷо омадем бардаро. Гов дар ноҳияи киҷода меғалтай ноҳия Кушониён, ноҳияи Кушониён да меғалтай Хуросон буд меша, баъд чӣ сар меша? Кушониён сар меша. Драга шведай бардаро ё шведи тозае ки яъни навбод меган бардаро иҷара. Бобо ҳами ягон бор дугоник зоида гар. И гов бардаро ҳами хеш тавори хичон гирифтагай дугоник зоида буд. Мега дугоник зоида буд. И сеюм дугоник зо якм зоишта дугоник зоидагай бардаро. Ина и сеюм гусолашай дебор дитазо я вақт зоидагай. Я вақти дига дугоник зоидагай сеюм шай бардаро ё дугоник гуфта гирифтан ки як та зоида. Мега дугоник зоидаги буд хони хешомда мега хони химонда. Амо бигыз гирифта мега хё кадем дугоник мезоина як та зоида мега бқача. Не гусолаш бқачай. Бқача ки фасонак будай. Гуфт дугон зоидагишта як ҳафта шид мегана. Оҷбо мега ман ҳамира хидам мега дида будум ки дугоник зоида буд мега хони хешомда. Бигыз гирифта будум ки хё кадем дугоник мезои ки тақдирда ягоник будай гови Карпат. Шведай мега ки вакам драга меша ё ярага ман намефаҳмам росин ҳамин бародар инами гово. Ба бародар мега ки ҳоҷибо мега ина ғуноҷинша мега мо як вақт гирифта будем мега бо ҳамун худш соҳиби гов бо харид мега ғуноҷинша гирифт бурд мега фарзанди амира. И сеюмзояй бародаро. И сеюмзояй ҳоз ма дандонша нишон метем вапше пир несай ма дандоноира хишру шумо нишон метем. Ина гусолак ҳамеша дастгирӣ фаромӯш намекунем. Подписаться лайк ҳамеҷа қим дастгирӣ шумо пешҷои мост. Ҷӯшидан ҳеҷ шата пата намезанам ҳози ман нишон метем тона. Ина бардар дандонш пеш поён бар. Ина бардар дандоноша десен сеюмзой мешава. Сеюмзояй дандонша нишон додем. Хеле мега вапше та адад шатазани надора мега. Любой кас меҷуша мега. Ай бардар соҳиби гов хирш да ғарибияй да Россияй. Ғарибдай мега хиддами канали хидда ма қизиқ дорум. Рости мега амҷа аста бизнесмено аста мега. Болои мега 2000-3000 монда говма мефурӯхтанд мега ба ҳамин ҳисоб хита файро карда мега канали хидда бениҳоят савдо зур рафтеса мега ҳар рӯз як гов ду гов мефурӯш мега савдо шидагиша мепарто мега ман қизиқи канали хита дорум ами орзу дорум ки канали хида гови ма боша. Мақсад савдо шидагиша бибинам фурӯша. Қизиқи канали хита дорум ба ҳамин ҳисоб балечикам бирах хидат видео ки ма дан деус бизнесмено омада нагирам канали хида говма бояд бибинам ҳамин ҳисоб бирах хидат сиёнка ки партом ҳаққи тира метем. Ина бардан суханша нефтем мо задем омадем ай Хуросон ноҳияи Кушониён гоям бардара видео дорем. Баъд гуфт номрои хитамон ма дар ғарибим гуфт хидат биги бифурӯш бо беғарди фурӯхтагӣ бо сумуд метем гуфт ҳаққи фурӯхтагӣ ҳаққи сиёнкат. Номрои телефони ман 911 21 72 21. Бардар нархи гова гуфт ки 14000 сомон гуфт бо муомила дора. 14000 гуфт ма гуфтам 13,5 бугӯ. Ина бардаро 13,500 сомон бо ма дар шумо ғарибо арзон кардам. 13,500 сомон бо муомила дора бардаро. 14 гуфтеса ма гуфтам ака 13,5 мегам ягон чи муомила дора. Ина ба хотири биқаш бардаро ина гови хонагӣ гови хонаи бародарай ширша хурдагай ака рости мега ҳами саҳар бега додесай мега ҳами 6 7 додесай мега ма дурӯғ намегӯм мега масалан 6 бе таъриф 6 саҳар бега 7 додесай мега авқот шабти мега баъзе вақт мега бо мега дис синаш ин оҷибова хидш мега дис синаш мега хидш ҳами 6 бе ғарзи гусола 6 дис синаш да ду чочишта карочи 6 литр 7 литр саҳар бега медодай бо гусола ду чочи дига мехӯрдай бардаро. Ина гусолак шидиде я ҳафтина шидай ба қачакай. Нарша гуфтем адрес Навбод Уруя ноҳияи Кушониён. Номрои ман 911 21 72 21 нарх 13,500 сомон то наворанда худо нигаҳбонатон.
ҳамеша дастгирӣ фаромӯш намекунем. Подписатсия, лайк ҳама ҷақем, комментариҳои хуб бинависем. Бардорот комментариҳоро ҳайс пас ҷавоб метиҳем. Мо ҳайс пас сар мекунем. Комментариҳоро як бародар бисёр хоҳиш кард ки ҳам комментариҳоро ҷавоб дед. Бисёр бародаро комментария менависем, ҷавоб наметӣ. Ҳамун ҳисоб комментариҳои хуб бинависем, бародаро ма ҷавоб метиҳем комментариҳоро. ҳоҷибоб бай арзон мешава охӣ? муомила мекунӣ? ина диди бародаро мегам бачам худиш мега хай муомила мекуна мега. ҳоҷибова номрои телефони ман хай бу бародар кати бо ма чӣ кардан связа мебурам чанд декадан мада занг задам гугу. Ямрӯз ям дар ғарибӣ меҳнат када харидаги амира кор када харида як мега зарур мону фурӯхтесам. алаф надорум мега алаф надорум ҳисоби беалафӣ стройка доштай зарур мондеса мега гоҳи хонама фурӯхтеса мега гоҳи бениҳоят гоҳи хубай бардаро. То навори анда худо нигаҳбонатон касб кори ҳаматонда барор мехоҳам. лайк подписатсияро меҷақем.